ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. Умедвор ҳастам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. Дӯстони азиз, ина баъд аз чанд вақто, баъд аз 1 моҳ бигем боз видео карданро сар кардам. боварӣ дорам ки ҳаматон ҳозир мепурсен ки барои чӣ тиқа дер видео мепартоӣ. аллакай бигем комментарийҳо бисёр буд барои чӣ видео намепартоӣ, ютуба маҳкам кардан, трам видео карданро бас кардӣ гуфта беҳад рӯзикаб саволо бисёр буд, ҳатто дар ватсаптам навистен. пешакӣ ҳамаи шумо ман миннатдор ҳастам, раҳмати калон ки моро сурух карда меистен, кам мекунен. рӯзикаб 1 мобайн видео кардана бас карда будам, не ки ина боз сар кардам. ҳозир хостам як навори хонагӣ бигем баҳри шумо кунам, то ки моро фаромӯш накунен ва морам шуморо гум накунем. агар сабаби видео накардана пурсен, ягон сабаби бигем махсус набуд, фақат хостем камтарак аз ютуб дур шавем, аз интернет, ютубу телефон камтарак дур шуда бигем отпуск буромадем камтарак. баъд дар комментария бисёр савол буд ки ютуба удалит кардан, маҳкам кардан, шумо дигар видео намекунен гуфта. ростикаб ман то ҳамин вақта хабар надоштам ки ютуба вай кардан, маҳкам кардан фақат дар Россия. удалит накардиян ютуба, мумкин баъзиётон нодуруст фаҳмида бошед. удалит накардиян, фақат дар ҳамин Россия рекламаро каштагиян, яъне касоне ки моро агар ай Россия тамошо кунанд, ай ва ё доход намешавад, яъне фоида намешавад, барое ки ва ё рекламаро дидан наметавонанд. анамиқа чия бигем, агар не ютуб кор мекунад. хай намедонам ояндаш мисол чӣ мешавад, бо баъзиҳо меган ютуба полни удалит мекунанд, хеле меган. хай худо медонад, мебинем бо ки чӣ мешавад. подписчикони азиз, бовар кунед шумо беҳтарин подписчико ҳастен ки агар ҳамин 3-4 рӯз видео накардам, дар раб сар мекунен савол ҷавоб куням. ман рӯзика беҳад хурсанд мешавам, беҳад бигем ҳамин шавқи видео карданам боз зиёдтар мешавад. маҳз намун гапҳои пурмеҳри шумо, ҳамон суханҳои хуби шумо боис мешавад ки одам маҷбур кунад ки боз видео кардана давом диҳам. одам вақте ки мефаҳмад мисол ягон видеош, ягон чизаш, ягон каста ягон фоида мерасона, одам беҳад хурсанд мешавад ва мехоҳад ки боз ҳам хел видео кардан гирад. боз якчанд видео ма чӣ хел ба Корея омадану умуман гӯем дар бораи Корея маълумот додагима ман бо якчанд сабаб удалит кардам. ҳатман ман баъд аз чанд рӯз ҳамон видеоро бо ҳамон шакл боз пурратар карда, албатта ки ман мепартомонам он видеоро. боз бисёриятон навистем ки мо аз рӯи ҳамон видео кор карда будем, вай чӣ меган, ай рӯи ҳавай документ супорда будем, ҳавай видеота илтимос парто ёки личка монда мисол, ёки ҳамон видеота ай сар карда парто. барои ҳамон шахсо ман гуфтани ҳастам ки албатта ман ҳамон видеома боз пурратар карда ҳатман ки мепартом, насиб худо хоҳад. ва подписчикони азиз, иҷа хӯроки мо тайёр шуд. ба мо иштиётом давоми навора тамошо кунед ва дар пеш боз наворҳои ҷолиб шуморо интизор аст. дӯстони азиз, иҷа аз интернет магазини Кӯпан якчанд чиз заказ кардем. ҳозир боша якҷо тамошо мекунем ки чиё гирифтем. мансур намемона гап задан, мара хандидиста. қариб ки бигем ҳамаи чизҳо аякай Мансур. ана боша барои пухтупазии худам ам хеле барои пирожнику ана ҳар намуд печень гирифтам. хеле ҳар рангаи хушрӯ. баъд бо иҷада як намуд вай брижа барои Мансур,
хел беҳад материалаш маъқул шид. Ма ростика вақте ки ай купанг заказ мекунӣ материалша намебинӣ, баъд намедонӣ ки мисол чӣ хел мебиёям. Бисёр вақт ягон намуд арзонак агар гирӣ материалаш безебай. Баъд ма бисёр вақт аями вай магазино худамера мехарам. Ай купанг аями интернет магазин бисёр чизи кӯдака заказ намекунам. Ҳозир боша заказ кардем ки маъқул шуд. Материалаш хушрӯ. Баъд нам хеле як намуди дигар пиҷама, як намуд ду намуд гирифтагим аз бухай дигарша мебинед. Хеле ира материалш беҳад хушрӯ. Ман сурдам беҳадам хеле маъқул шуда ки фақат пӯшон гуфта амира гирия мекунад. боз нам хеле як се намуди дигар насадка барои гул мондан гирифтам. тамошобинони азиз, иҷо як 3-4 рӯз мешавад ки нам хеле як намуд кори хонагия сар кардаги ҳастам ва хостам ки баҳри шумоам камтарак нишон диҳам, шояд барои он касоне ки дар Корея зиндагӣ мекунанд дар кор шавад. ин кора дар Корея дополнительный кор мегӯянд, қариб ки бисёри одам мекунанд. Мисол одамое ки рӯз кор мекунанд ҳамин кора гирифта шабам мекунанд. Боз барои он шахсоне ки мисол имконияти баромада кор кардан надоранд, кӯдаки майда доранд ва ё ҳомила ҳастанду дигар сабабҳо мисол баромада кор кардан наметавонанд, баъд ҳамин кора оварда мисол хонада мекунанд. Бигем як машғулиятай, як вақт гузарондан, ҳам манбаи даромад, метавонед ай кор пул кор кунед. Дар хона мисол пеши кӯдак дашишта хӯрок пухта, мисол корои хонара карда, ҳамин кора мисол як бекорида шишта кардан мегирӣ. ира худаш ҳар саҳарӣ соҳибкор бигем бори нав мебиёра ва боре ки уже кардагием гирифта бурдан мегира. Яъне шумо маҷбура мешавед ки гирифта бо барен чизи кардагитона. Хулас дӯстони азиз, инам хеле хай монда барори кор. Хай уқа бисёр нестай. Мешиниам хеле оста кардан мегирӣ. Ҳам корои хоната мисол успед мекунӣ, ҳам кора. Вақти одам хуш мегзара, одам мефаҳма ки вақташ мисол беҳуда нагзаштааста, як кора кардеста гуфта хеле ба фикри ман нағзай, кори нағзай, имконияти созай. Ва барои он касоне ки дар Корея зиндагӣ мекунанд ва ҳамин чиз дар кор шава, маъқул шава, метавонед ки дар комментария нависен ва ё ки номеро агар дошта бошед, барое ки бисёр тоҷикоти мо гап мезанем, дар Сеул зиндагӣ мекунанд, дар Пусан зиндагӣ мекунанд, дар бисёри қариб ки дар бисёри ҳамин шаҳрҳои Корея тоҷик ҳаста. Катишон гап мезанем, касе ки дар кор боша марҳамат кунед нависен, ман номероша метиём ё ки ягон сайтша метиём. Як кор карда хай мефаҳмонем тона. Фарқ надорад дар шаҳри Сеул ҳастем, Пусан ҳастем, дар кадом шаҳре набошед, фақат нависен, ман як кор кардааш модам мефаҳмонам.
дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед корқӣ нест, осонака. Инам хеламу резиное ки дидестен, резинакора ҳаваёра ҷудо карда дар як пакет мусор, дар як пакети дигар резинакора мондан мегирам. Хеле кори осонака. Ира ака запчасти мошин гуфтан. Рости гап намедонам ака куҷои мошинае. Ам хел гуфтан ки запчасти мошинае. Баъд гуфтанам над ки як мисол чанқа кардан ин ай шумо вобаста аст. Шумо метавонед ки бисёртар кунен, бисёртар пул гирен ё ки метавонед мисол камтар кунен. И бигем вобаста ай худтонае ки шумо чанқа мекунед. Баъд дӯстони азиз, ҳар рӯз як хел бор намебиёрам. Мисол мешавад ки як рӯз дига хел мебиёранд, як рӯз дига дига хел. Инам хеле ҳархелае бигем. Вақте ки мо рафтем якум рӯз ба ман худам намута вибр кардам. Ҳозир як 3 рӯз шуда ки ам хеле овардестай. Боз мисол баъдои чанд рӯз дига намуд бор мебиёра. Вайшам ҳатман бо ман видео мекунам. Хулас инам хеле дӯстони азиз, ай қафои кор мешем, ба мо барори кор. Мансура бинен мада ёрдам метиям. Хайнам хеле корай бинен. дӯстони азиз, ҳамҷа бо шумо худоҳафизӣ мекунам. Раҳмати калон ки то охири винавор бо мо будед. ҳамеша дар паноҳи худо бошен, худтона эҳтиёт кунен ва боз кӯшиш мекунем ки тез тез баҳри шумо навор кунем.